компания парвоз авиа аксия аввалин нихча эълон кардагӣ барои 100 нафаре ки аввалин шида билет мехарам. Билети международиро бепул туҳфа мекунем. Як нафари дигара граница мегзаронем ки бепул. ва инчунин нафаре ки дар ҳамин видео лайк мемонанд, комментария хуб менависанд, барои нафаро ҳам ҳаст. Якта билет международни ба дигар давлато ва якта билет перескат граница бепул. ин аксия маҳдудае, фарқ надорад дар муддати як рӯз, як ҳафта, 10 рӯз 4 нафари шумо соҳиби билетҳои бепул мешед. ва ман бисёр мехоҳам ки ҳамон нафаре ки нуждат доранд, дар ғарибӣ ҳастанд, ба ҳамин чиз эҳтиёҷ доранд, ҳамво соҳиб шаванд. ассалому алайкум ба ҳама нафаре ки қарор доред айни ҳол дар канали Садои Ғариб ва чун ҳар вақта бо шумо ҳастам Заробдин Синатилло ва бисёриҳои шумо аллакай медонед ки ман авиакасаи хидмат кушодагиам, яъне ки компанияи Парвоз Авиа. Дар бораи хидматрасониҳо каме маълумот метам. Компания Парвоз Авиа ба шумо имкониятҳоеро метавад ки шумо метавонед граница перескат кунед ба тариқи самолёт дар муддати 23-24 соат ва нархҳои арзонтарин ҳастанд. услугара гуфтам мегзарам ки шуморо мо билет мегирем туда обратно шаҳри Самара. ва аз Самара ки фуромаден таксиҳои мо шуморо гирифта мебаранд ба чойхона. Дар чойхона истироҳат мекунед, шикама сер мекунед ва аюҷа вақти граница гузарӣ мешавад, таксиҳоон бурда ва граница мегзаронанд ва ай тараф гаронда оварда бо дар чойхона истироҳат мекунед то вақти парвозтон шидана. вақти парвозтон шид, таксиҳо шуморо оварда дар аэропорти Самара гурсел мекунанд ва шумо парида обратно меоед ба ҷои даркоҳитона. нархи пересечени граница айни ҳол аз шаҳри Москва нафаре ки 7-8 рӯз пеш муроҷиат мекунанд, баланд то 11500 мешавад. аюда шояд арзон шавад, нархҳо ҳар минут ҷунбидесан, шояд ки 9000 шавад, шояд 10000 шавад. 7-8 рӯз хулоса муроҷиат кунед, шумо дар арзонтар меғалтам. нафаре ки дар шаҳри Санкт Петербург қарор дорем, барои шумо агар 7-8 рӯз пеш муроҷиат кунед то 12500 максимум мешавад. шояд ки аюда арзон шавад, 11000, 11500, 10500 шояд хел шавад. шумо чанд қариб пеш муроҷиат кунед, ҳамон қадар арзон дастрас мекунед. ва нагуфта намонад ки ба тамоми нуқтаҳои дунё ки дар оҷа аэропорт ҳастад, шумо ба мо муроҷиат мекунед, мо ба нархи арзонтарин ай ҳам авиакасо фарқкунанда иншоалло ба шуморо билет мегирем ва ай ҳама муҳим ки ба боварӣ ҳастад. ва дар ҳамин ҷо гуфта бигзарам ки компанияи Парвоз Авиа аксия аввалин нихча эълон кардагӣ барои 100 нафаре ки аввалин шида билет мехарам. фарқ надорад вай билети граница гузаштан ё ки билети международӣ ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, дигар давлатҳо фарқ надорад. 100 нафаре ки аввалин шида билет мехаранд, ҳар як нафари уда мо рақам равон мекунем. мисол рақами 1 якум клиента, рақами 2 дуюм, рақами 100 садум клиента равон мекунем ва мо дар инҷа капсула карда дар барабанд мепартоем ва ай байни ҳам 100 нафар мо ай барабанд як нафарша гирифта прамои ба дигар давлатҳо, мисол Қазоқистон, Ӯзбекистон, Тоҷикистон ё дигар давлат билети международиро бепул туҳфа мекунем ва як нафари дигара граница мегзаронем ки бепул. ҳамин хел нафаре ки агар ки бурд мекунанд, граница намегзаронанд, ё Тоҷикистон намеранд, ки дигар давлатҳо намераванд, билет дар коршон нест, мо метавонем маблағи ора дар як миқдори муайян бе ягон хавотирӣ битиҳемшон. ва инчунин нафаре ки дар ҳамин видео лайк мемонанд, комментария хуб менависанд, барои нафаро ҳам ҳаст. якта билет международни ба дигар давлато ва якта билет перескат граница бепул. агар ки ино ҳам бурд кардан нахостанд ки ягон граница нагзаранд ё ки билети международни нагиранд, мо албатта ки маблағшона дар миқдори муайян метиҳем. ин аксия маҳдудае, фарқ надорад дар муддати як рӯз, як ҳафта, 10 рӯз, як моҳ. вақте ки ҳамин 100 нафари ровна шид, мо бозиро мегзаронем ва 4 нафари шуморо ҳамин хел соҳиби билетҳои бепул мекунем ё ки соҳиби пул. ва ин аксия маҳдудае, фарқ надорад дар муддати як рӯз, як ҳафта, 10 рӯз, як моҳ, чӣ қадаре ки боша набоша, 100 нафари ровни шид мо 4 нафари шуморо ҳамин аксияе ки гуфтем байни шумо мегзаронем ва ин ҳам пешравии мо мешавад ва 4 нафари шумо соҳиби билетҳои бепул мешед. ва ман бисёр мехоҳам ки ҳамон нафаре ки нуждат доранд, дар ғарибӣ ҳастанд, ба ҳамин чиз эҳтиёҷ доранд, ҳамво соҳиб шаванд. ба ҳамин хотир бародаро, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед рақамҳои WhatsApp, имо ва Telegram компания Парвоз Авиа мебошад ки 24 соат в сети ҳастанд. метавонем бепарво нависен, занг занен, нарх пурсен. метавонед шумо компанияи моро муқоиса кунед ба дигар компанияҳо. занг мезанед, нархи билетаи мо мепурсен ва боз занг мезанем ба дигар компанияҳо мепурсен ва шумо ба як хулосаи аниқ меоед. ба ҳамин хотир бародаро, вақта фурсата аз даст наметем. кӯшиш мекунем ки ҳамон қатори 100 нафаре ки соҳиби билети бепул мешаванд ё ки соҳиби маблағҳои пулӣ мешаванд, қатори ҳамон нафарода бошем. зинда ва обод бошен. 24 соат дар хизмати шумо Парвоз Авиа.